Салом алайкум подписчикои канал Сауду ТВ. Салом ба ҳама бародаро. Имрӯз 1 июн. Ин лое ки десед навай. Ҳамин нав омадаги бародаро. Айнам ҷое ки десед на ду давам ҷо гаштисен. Ҷо қоқшдаги не ки омадеса. Майда. На бародаро. Рӯзи 30 бегаҳиш шав яъне то 31 омадед то 31 то сатои 10-11 рӯза то абедур омадагида миллой омадай бародаро миллой ки десед хеле нам дора ҳамин нав омадагия нами территория найта рафта бад як кучае нависина кучада уже аввали кучара нигах кунед лой омадагия и раҳмахкам шидагия имрӯз якум чанд хонаи дигара бо хеле телакат деволоша чапа кардагия инҷа кришошуна кандесиян инҷа сёмкада биёй ина дидеси наёс чизошуна кандестан на тараф на одан давидеса иҷа қоқшида не байн кати на хаш пай кадега куне не тараф рафтесайда усу аллоҳ хамхешида вазият ҳозирашта хамхе на и заминда набад на иҷа оғлуд ахир чизош буд иҷа дад лой бо рафтагия не хонода набад не хонода набад не турба не пеш иҷа дарахт буд иҷа натофтеса турба ҳамун тараф буд бошкаи на об мегирифтам ҳамунҷа дабад бародаро ду тараф лой омадагия на усу уяли на торговый центр деси ду тавссалбаки анаму территория наму лояда ҷа рафтагия ҳами лой усуне ки қоқшидагия айна ҷай байн ҳуишидагия инаш тарафи мактаб кучаи мактаб кати рафтеса уса раҳе ки раҳи росакия усуни мактаб кати ҳамуҷа буромадесада қариб монда мумкина 40 метр мондагия ё 30 метр мондагия раҳи мактабда расиданаш чӣ ки ҳам видеоро тамошо кардед шумо бародаро нигакни иҷа қоқшида иҷа наёмадай дига наи усталба кати омадай тарафи хонаро ҷиқида то небехи кӯҳа омада расидаги ҳами лой ки нав нами 2 рӯз шидаги омаданша 2 рӯз нами 1 рӯз шидаги дина омадаги ҳами лой дина омаданаш бас шидаги тамошо кунед қариб ними ҳами қишлоқа лой чапакада рафтаеста майда хайна масҷид да баландия иншоалло то уҷора намерава яки нигах кунед 1 хона 2 хона 3 хона 4 хона дига монеда ба масҷид хай иншоалло баландида масҷид иншоалло баландия у тарафҳо иншоалло ки намерава лой наҷа кучаи обод буд видеоро тамошо кунед ба документални чӣ када филм када парафтагиам части дуюмша бинед ҳами кучара ма рӯзи 21 март будагия 21 омада бад сел наи тарафда уҷа 1 нафар бародармон мурдагия не тараф омада бад овамай кӯҳ мея ҳамусу рафтагия рӯзам 21 саҳар буд мо сёмка карда будем болои кӯҳ ай баландӣ ҳамунҷа бинед ҳам лой аввал хеле куча ободе баъд лой меояд ҳамаш ҳастада дамо
тамошо кунед, части дуюмша бинед. Ина бародаро. Анака хонаое ки ё таги лойда мондагиёра ҳамаро кучондан. Ина инҷа здани сафеда дидесе? Ам пушти ҳамон тарафи ва як ва иҷа наметова. Ина пушти нами хонаҳо дан. Ду тараф хона тақсим кардан, ҷоҳошонро тақсим кардан. Тахта, шифр, симент, арматур, ҳама чи нашод ами стройка чизо мерафтаги, стройкада мерафтаги ҳама чиша дудесиан. Мақсад ягон камтӣ нестай, шукри Худо. Инҷа тамошо кунед. Ин яка Шарифҷон хонатон. Нами ҳавлитон, дарахтотон. Аминҷа дуромадагида нами қай заминтон лойда. Ина хонаи карамтуллошон. Хай ёр ман рой мекунем бачаҳо аминҷа дан хонашон. Нака хонаи акай Алиҷоншон ина. Ина хонашон. То рости нами мусалбаре ки деси то аминҷа омадагӣ бад набуд тани деволда расидаги набуд амилой. Ака ду рӯзи охир 30-31 омада амилой тани деволда расидаги. Инака хонатона бин. Инҷа ин хонора хай ҳавли ҷошон дуромадаги ин таи ангур таним ангур да инҷа лояйда инҷа. Ҳамаи мактаби бародаро. Дидеси инҷа ҳамаш лоя ки кӯҳ омадаги. Ай кӯҳи Хуҷамастон. Торговый центр Уяли.
Ака 2009 да бародаро ин оз ман нишон метавон наиҷа 2009 да омадагӣ бад якне хак ё кучида рафтаган у тарафе ки ҷо ки ёдат навздаганам ё пеш ҳамунҷо рафтаган аз хонаи ёрам нишон медиҳӣ намерият полниам хонаое ки 2009 лоҷиқдагия намерият хонаи ҳамои